11. воҳидҳои забони тоҷикӣ кадомҳоянд? Якум ҳарф, дуюм ҳиҷо, сеюм калима, чорум ибора, панҷум ҷумла, шашум матн. воҳидҳои забон мебошанд. ҳарф чист? хурдтарии воҳиди забонро ҳарф меноманд. мисол: а, б, д, д, ж, е, қ, л, м, н, о, р, с, ч, ж, ӯ. сездаҳум. ҳиҷо чист? ба ҳиссаҳо ҷудо шудани калимаро ҳиҷо меноманд. мисол: одам, калимаҳоро. чордаҳум. калима чист? воҳиди хурдтарини маънодории забонро калима меноманд. мисол: китоб, калон, ду, меомаданд, гина. понздаҳум. ибора чист? ду ё зиёда калимаҳое аз ҷиҳати маъно ва дастурӣ ба ҳам алоқаманд, ки як мафҳуми мураккабро ифода мекунанд, ибора ном дорад. мисол: хонаи мо, гули зебо. шонздаҳум. воситаи алоқа дар ибора кадом аст? якум. бандаки изофии ин. мисол: талабаи беҳтарин. дуюм. тартиби калимаҳо. мисол: беҳтарин талаба. ҳабдаҳум. ҷумла чист? як, ду ё зиёда калимаҳое ки як фикри томро ифода мекунанд, ҷумла номида мешаванд. мисол: саҳар деҳ хомӯш аст. ман намеомадам. ҳаждаҳум. матн чист? ду ё зиёда ҷумлаҳое аз ҷиҳати мазмун ва грамматика алоқамандро ки як мазмунро ифода мекунанд, матн меноманд. мисол: рӯз шудааст, аммо афтоб намебарояд. аз ин ҷиҳат ҳаво ҳоло ҳам сард аст. 19. алифбо чист? ҳарфҳо ва тартиби муайяни онҳоро алифбо меноманд. 20. алифбои тоҷикӣ кай тасдиқ гардидааст? алифбои тоҷикӣ бори охирин 3 сентябри соли 1998 тасдиқ гардидааст.